салом дӯстон, дар ин видео мо дар бозии Happy Machine пул кор мекунем. Силка барои скачат кардани бозӣ дар поёни видео мешавад. ва барои бозӣ кардан старта зер мекунем ва бозиимо сар мешавад. ва мо инаме ашёҳое ки якҷояанд ҳамёро мегирем, ҷамъ мекунем ва 3 раунд ҳамихел мегзарем ва баъд мола реклама нишон медиҳад ва мо рекламаро тамошо мекунем. ва дар реклама бошад мешавад ки пул яъне танга ёки ҷон мегзара. кадомеш ки бигзара ҳамихел бозӣ карда ва пул кор кардан мегирем. ва инама 3 раунда гузаштем ва дар инҷа реклама ина 3 нишон додааст, 3 ва адад зер мекунем ва реклама нишон медиҳад мода. реклама бошад 20 ё 30 сония меравад ва баъди реклама мо мисол ба таври автоматӣ ёки мисол танга ёки ҷон кор мекунем ва ҳамихел бозӣ карда ва мо пулмона кор мекунем. 1 тангаш 1 рубла. ва ин рекламаи мо тамом шудааст ва ҳозир пропускат мекунем рекламаро, креста зер мекунем ва бо чанд 5 сония 3 сония ё 5 сония меистем ва бо креста зер мекунем ва инама 2 ҷон гирифтем ва ҳамихел бозӣ карда пул кор кардан мегирем. ва барои пулмона гирифтан сеттинга зер мекунем ва дар инҷа кашлокҳои моро нишон медиҳад ва инаме мобайн сурати пул нишондагӣ ҳаминда зер мекунем ва дар инҷа кашлокҳоро нишон медиҳад. ина кашлоки Kiwi, PayPal, минималка бошад 400 рубл. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.